салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа 28 ноябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Полиси Москав гуфтааст ки баробари ба худ омадани Мақсуд Иброҳимов дар бемористон ӯро боздошт хоҳад кард. Мақсуд Иброҳимов раҳбари созмони ҷавонони барои эҳёи Тоҷикистон ва узви раёсати Эътилофи нирӯҳои мухолифини Тоҷикистони нав шаби 26 ба 27 ноябр дар шаҳри Москав ҳадафи суиқасд қарор гирифт. наздикони Иброҳимов мегӯянд ки ҳамла дар назди манзили иқомати ӯ сурат гирифт. Мақсуд Иброҳимовро бо захмҳои сангин ба бемористон интиқол доданд. ҳоло полиси Русия мегӯяд ки дар маҳалли тирпаронӣ тапончаи Макаров пайдо шудааст ва он эҳтимолан марбут ба худи Иброҳимов аст. Хабаргузориҳои русӣ мегӯянд ки Мақсуд Иброҳимови 36 сола ба сурати доим дар вилояти Ростови Русия ба сар мебурд ва аз 7 октябри соли 2014 аз сӯи мақомоти Тоҷикистон бо иттиҳоми ифротгароӣ таҳти ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошт. рӯзи ҷумъа 28 ноябр сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе ба Амон ё гурӯҳи таъиноти махсуси полиси вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон роботҳои хунсокунандаи маводҳои таркандаро тақдим кард. дар ин маросим ки дар қароргоҳи Амон бо ширкати муовини вазири умури дохила Икром Умарзода ва Роберт Бёрҷес муовини сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе сурат гирифт, тарзи кори роботҳо, методҳои муайян ва безарар кардани маводҳои тарканда ва худсохт намоиш дода шуд. роботҳо ба хотири ҳифзи ҷони инсон, яъне кормандони соҳаи хунсосозии минаҳо ба кор бурда мешаванд. дар вилояти Суғд 80-солагии таъсиси театри мусиқию масакавии ба номи Камоли Хуҷандиро таҷлил мекунанд, ки яке аз қадимитарин театрҳои касбии Тоҷикистон мебошад. дар саҳнаи ин театр, ки то имрӯз аҳамияташро чун як пойгоҳи муҳими таҳияи намоишномаҳои касбӣ ҳифз кардааст, садҳо асари баланди ҳунарӣ ба забонҳои тоҷикиву русӣ ба намоиш даромадааст. инҷо намоишномаҳои драматургҳои маъруфи ҷаҳониву миллӣ ба мисли Мольеро Островский, Ҷалол Икромиву Мирзо Турсунзода ба саҳна гузошта шуданд. дар солҳои мухталиф дар саҳнаи ин театр ҳунарпешаҳои маъруф ба мисли Ойдиной Усмонова, Абдураҳим Қуддусов, Сайрам Исоева, Зебо Аминзода, Даврон Алиматов, Хайри Усмонова ва дигарҳо нақш офариданд. ва ҷашни дигар дастаи овозадори Гулшан аввалин оркестри эстрадии тоҷик 50-солагии таъсисёбиашро таҷлил мекунад. ин дастаи ҳунарӣ баъди омодагиҳои 2 сола бо ташаббуси овозхони маъруфи Эрони Табор Лайло Шарифова дар соли 1964 аз худ дарак дод ва нахустин консертро дар шаҳри Москав барпо кард. баъди 3 сол Гулшан соҳиби ситораҳое мисли Мағфират Ҳамроқулова, Муқаддас Набиева, Хурмоширинова, Тоҷиддин Муҳиддинов, Умар Зиёев, Баҳодур Неъматов ва Раҳима Шалоир шуд. Гулшан нахустин гурӯҳи ҳунарие буд, ки ба иҷрои таронаҳои замонавии эстрадӣ ба забони тоҷикӣ пардохт. Лайло Шарифови 76 сола, ҳоло сокини шаҳри Дюссельдорфи Олмон, аз хотироти он солҳо чунин ёд кард. گلشن من خودم پایریزی کردم، کار کردم، با اون کنسرت های بزرگ در اتحاد شوروی دادم. در قصر کرملین هم که سالگی جمهوری من رفتم با همین ارکستر رفتم در قصر کرملین کنسرت دادم و فورتسووا که رئیس فرهنگ اتحاد شوروی بود خیلی تشویق کرد. یه شهجار تموم شد برگشتیم به چیزنا، بعد به اونجا عارف شاه آمد، دیگه ودا کردم با ارکستر، آمدم آذربایجان. و برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و همزمینه رادیوی آزادی و تلفنی همراه مراجعه کنید.